идомаи гуфтори романи Фирдавсӣ. Баҳс бо Фаррухӣ. Фирдавсиро як навбат лабибии адибӣ, навбати дигар Зинатии Алавӣ ба меҳмонӣ даъват карданд. Дар меҳмонии ахир вай бо Фаррухи Систонӣ, ки ҳамчунин даъват шуда буд, шиносо гардид. Али Абулҳасан ибни Чулуғ Фаррухӣ, мадоҳи Султон Маҳмуд дар муҳити адабии Ғазнӣ ҳамчун гӯяндаи тавоно ва баробари унсурӣ устоди бузурги сухан шинохта шуда буд. Ба қавли муҳаққиқ, маонии латиф дар пешгоҳи қалам ва қариҳаи ӯ чун мум буда ва ин суханвари нерӯманд ба ҳар шакле ки мехост онро дар меовардааст. мутолиаи осори ӯ дар нафс лаззат падид меоварад ва дар эҳсос шӯр тавлид мекунад ва дар дил ишқ меангезад. ҳақиқатан қасидаҳои то ба замони мо расидаи Фаррухӣ ин гуфтаи муҳаққиқро тасдиқ мекунад. ба қавли ҳамон муҳаққиқ, Фаррухӣ афкору маслиҳатҳои худро бидуни андешаву ҳарос ошкоро ба султон пешниҳод мекарда ва бо вай чун хоҷагон ва сипаҳбудон дар умури мамлакат сухан гуфта, чун солорон ва сардорон фармон рондааст. шояд аз ҳамин сабаб бошад, ки султон ба вай рутбаи амирӣ дода буд. Фаррухӣ ба меҳмондориҳо кам мерафт ва ҳар гоҳ ки мерафт, меҳмондор ташрифи ӯро ба худ шарафи калон медонист. қиссаи ба дарбори Ғазнӣ омадани ӯ ба ибораи анъанавӣ гӯем нақли маҷлисҳо ва нуқли маҳфилҳо буд. Фаррухӣ дар Систон дар хизмати деҳқоне буда, дар ашъораш хоҷаро меситуда ва дар базмҳои ӯ ҷанг менавохта, хоҷа ба вай ҳар сол фалон ман ғалла ва фалон дирам пул медодааст. аммо вақте ки шоир ва чангнавози ҷавон занг гирифт, ин музд камӣ кард. вай аз деҳқон музди бештаре хост. деҳқон қабул накард. шоир маъюс шуд ва аз атрофу акноф ҳокими мадеҳаҳоеро дарак карда хабараш доданд, ки амири чағониён Абу Музаффар ба шоирон силаву ҷоизаи фаровон медиҳад ва дар ин боб аз амирону ҳокимони вақт ҳеҷ яке бо вай баробар шудан наметавонад. шоир қасидае навишта роҳи дури чағониёнро пеш гирифт. амирро дар пойтахташ наёфт. пеши кадхудо, яъне вазири ӯ рафта, кӣ буданаш ва мақсадашро баён кард. қасидаашро хонд. кадхудо гуфт, ки амир дар доғгоҳ машғули доғ кардани тойҳост. агар қасидаи лоиқи ӯ гӯӣ ва доғҳоро сифат кунӣ, туро ба наздаш мебарам. Фаррухӣ аз ӯ пурсид: доғгоҳ чӣ ҷойест ва амир дар он ҷо чӣ гуна гузарон мекунад? кадхудо гуфт, ки доғгоҳ даште ниҳоят хушманзар ва хушобу ҳавост. ҷаҳоне дар ҷаҳоне сабза, хаймаҳо зада ва аз ҳар хайма навои руд баланд, ҳарифон бо ҳам нишаста шароб менӯшанд ва ишрат мекунанд. Фаррухӣ рафт ва шаб қасидае навишта, пагоҳӣ назди кадхудо ҳозир гардид ва қасидаашро, ки бо байти чун парранди нилгун бар рӯй пушад марғузор, парниёни ҳафтранг андар сар орад кӯҳсор, сар мешуд, хонд. кадхудо, ки марди фозил ва суханшиносе буд, аз латофату зебоӣ ва рангини қасида дар ҳайрат монда, ба сар то пои Фаррухӣ нигарист. шоири систонӣ бас беандом ҷавоне буд. ҷомааш пасу пеш чок
дастори калони сагзивор бар сар, пояш бараҳна ва кафшаш дарида буд. аммо шераш дар осмони ҳафтум. кадхудо корҳои дигарашро гузошта, Фаррухиро савор карду рӯ ба доғгоҳ ниҳод. наздики ғуруби офтоб дар пеши амир ҳозир гардид ва гуфт: эй амири соҳибам, ба ту шоире овардам ки то дақиқи рӯй дар ниқоб хок кашидааст, кас мисли ӯ надидааст. амир шоирро хуш қабул ва барои иқоматаш ҷойи муносиб таъин кард. ба маҷлиси шароб талабидаш. ҷомҳои шароб якчанд давра гашта буданд ки Фаррухӣ бархоста бо овози ҳазину хуш қасидаеро ки дар Систон дар бораи ҷалои ватан карданаш гуфта буд, хонд. амир шеършинос буд ва худаш ҳам шеър мегуфт. аз латофату нафосати сухани ӯ мот шуд. кадхудо ба ӯ гуфт: эй амирам, сабр кун то аз ин беҳтарашро шунавӣ. Фаррухӣ то ғояти мастии амир хомӯш нишаст ва пас он бархоста қасидаи доғгоҳашро хонд. амир боз бештар ба суханварии ӯ тан дод. фармуд аз гала 1000 сар тои хатлӣ оваранд ки ҳама рӯй сафед ва дасту пои сафед бошад. оварданд. амир ба Фаррухӣ гуфт: ту марди сагзӣ ва айёр ҳастӣ. савор шав ва бирон. аз тойҳо ҳар чӣ қадар гирифтан тавонӣ аз они туст. шоир мастомаст савор шуда сӯи гала асп ронд. қариб 40 сар тойро ҳай карду ба қурра даровард ва дар асари мастӣ аз асп фурӯ ғалтиду ба остона сар ниҳода хобаш бурд. амир ба қурра омада ӯро дар хоб рафта дид. Фаррухӣ аз овози қаҳқаҳа бедор шуда амирро дар болои сараш дид ки бо овози баланд хандида истодааст. ба ҳамин тарз он рӯз шоири бенавои систонӣ соҳиби 40 сар асп гардид. дар ғазнӣ овозаи шоири беҳамторо шунида ӯро ба дарбор талабиданд. Фаррухиро дар меҳмонхонаи зинатии Алавӣ меҳмонон ҳама аз ҷо бархоста бо эҳтироми хос пешвоз гирифтанд. бо Фирдавсӣ вай бо виқори амирона ва табассуми як қадар мутакаббирона вохӯрии бағалкаш кард ва якбора шӯхиомез чунин гуфт: авсофи ҳамватани маро аз осмони ҳафтум ҳам болотар бурдаед. имрӯз ҷаҳон пур аз овози ӯст. офарин. Фирдавсиву Рустам, Рустаму Фирдавсӣ вирди забони оламиён аст. вай марде миёнсоли сирриш, чашму абрӯи сиёҳ, қадаш аз миёна пасттар, танаш пургӯшту устуғон буда, қабои аттобӣ бар тан ва дастори мурассаб ба ҷавоҳирот аз матои кабуди нафис бар сар дошт. Фирдавсӣ аз дидор изҳори хушнудӣ кард, валекин ботинан гӯш ба занг шуд. суханони шоири дарбор таъриф аст ё киноя? аз осмони ҳафтум болотар бурдаед гуфтани ӯ чӣ маънӣ дорад? мехоҳад гӯяд ки дар васфи Рустами зол аз ҳад зиёд муболиға рафтааст. Фаррухӣ дар пешгоҳ аз паҳлӯи Фирдавсӣ ҷо гирифт. ҳолҷӯӣ ва пурсупоси ҳарду як фурсат давом кард. сониян Фаррухӣ ки дар рикоби султон ба ғур рафта ҷанги ғазнавиёну ғӯриёнро бо чашми худ дида, бо амри султон аз ӯ пештар ба пойтахт баргашта будааст, воқеаҳои он ҷангро бо васфи корнамоии худи шоҳаншоҳи кишварситон нақл кард.
нақлаш зимнан шубҳаи фирдавсиро дар бораи маънии суханони нахустини ӯ тасдиқ намуд. ғуриён роҳро бар сипоҳи султон баста, худ дар кӯҳҳо паси сангарҳо ки сохта буданд камин гирифтанд. агар шумо муроҷиат карда гӯянда ба фирдавсӣ, медидед ки эшон бо чӣ шаҳомати фавқулодае аз худ дифоъ карданд. эшонро ба геву тусу бежан нисбат медодед. дар ибтидо сипоҳи султонро аз ҳазимат чора намонд, вале дар муқобили шаҳомати султон геву тус чист? 100 геву тус ва ҳатто рустами шумо якеву маҳмуди зобулӣ яке. султон ба сипоҳи худ фармони ақиб гаштан дод. ғуриён барои таъқиби хазиматиён аз ҳисору камингоҳҳояшон ба дашт баромаданд. он гоҳ султон бо ин ки сипоҳашон хеле талаф дода ва коста буд, ба ҳуҷум гузашта, бо як ҳамлаи шерона сафҳои ғуриёнро дар ҳам шикастанд ва амири ғур Суриро бо писарон ва сарони сипоҳаш асир гирифтанд. боз ба фирдавсӣ рӯ оварда, як нав назарногирона гуфт: эй ҳаким, бовар кунед ки ҳар як чоқари кеҳтарӣ султони Тус, гев ё бежан аст. валлоҳ ки ҷамшеду Ковус ё Фаридун ба хурдтарин сарҳанги султон шудан шод мебуданд. Рустам кист? ҳар як сарбози султон кам аз Рустам нест. чунин гуфтори шоири дарбор магар ошкору айбмонии тамасхуромез ба шоҳнома ва беҳурматӣ ба соҳиби он набуд. меҳмонон ки аксарашон шоир буда, нозими таърихи аҷамро муҳтарам медоштанду ихлосмандаш буданд, ҳайрон шуданд. фирдавсӣ бошад, дар дилаш ғазаб ҷӯш мезад. мардак қасдан маро беҳурмат карданист, ё ин ки бо вуҷуди устоди сухан будан бетамиз ва аблаҳ аст, мегуфт ӯ ба худ. ба риояи одоби меҳмонӣ ғазабашро фурӯ нишон дода, лабханд карду ба Фарухӣ чунин ҷавоб гардонд: ҳазрат, агар боз мегуфтед ки камҳунартарин шоири дарборӣ кам аз фирдавсӣ нест ва шоҳнома ҳам ба арзиш аз қасидаи чунин шоир фурӯтар аст, фикратон тамомият меёфт. Зинатӣ Алавӣ ва чанде аз меҳмонони ӯ ки аз гуфтори Фарухӣ дар худ малоли хотир ва хашми ботинӣ эҳсос мекарданд, аз эҳтироз намудан ба ӯ метарсиданд. охир эрод гирифтан ба гуфтаҳои Фарухӣ бехавф набуд. мумкин буд ба гӯши султон бирасад ва он гоҳ алҳазар аз ғазаби султон. Фарухӣ ба сухани фирдавсӣ табассуми кибромезе карду гуфт: шоир бо ҳунари расои хеш ба дарбор роҳ меёбад. камҳунар ҳаргиз шоири дарбор намешавад. ӯ ба ҳариф фурсати даҳон кушодан надода, қудурати пайдошударо рафъ карда нишуда, ба суханаш идома дод: гумонам ки шумо аз банда ранҷидаед, вале банда шуморо ҳеҷ нияти ранҷонидан надоштам. истеъдоду қареҳаи офаридгори шоҳнома ба мо мусаллам аст ва эҳтирому бузургдошти шумо ба ҳамаи мо воҷиб. гӯянда боз ба лаҳни таънаомез гузашт: аммо рост бигӯям устод, чаро шумо ин ҳама истеъдоди беназирро сарфи фасонаҳон кӯҳан сохтед, як бор ҳам ба дарбори султон наёмадед ва мадҳи ӯ нагуфтед? магар султони муаззами кишваркушой, динпаноҳи кофиркуш, адолатпеша ва раъиятпарвар сазовори он нест ки шоирон бо ҷону дил мадҳаш гӯянд, вассофаш бошанд, чокараш бошанд
ва камтарин лутфу марҳаматашро тоҷи сар бикунанд. банда якчанд мадиҳаи шуморо ки дар шоҳнома ба султон гуфтаед хондам. маълумам шуд ки шумо дар мадиҳа гуфтан сабки хосе доштаед ва алҳақ устод будаед. чун шоҳномаро ба номи султон кардам, мадиҳае чанд ба он зам карданам лозим буд, гуфт Фирдавсӣ ва баъд аз сукути кӯтоҳе суханашро давом дод. чун таъаммули айёми гузашта кардам, донистам ки он чи шумо фасонаҳои кӯҳан мегӯед пур аз панду ҳикматанд, ибратомӯзанд. одамӣ бояд ниёгони хешро бишиносад, то бидонад ки худи ӯ кист ва ба ҷаҳон баҳри чӣ коре омадааст. бидонад ки некӣ чист ва бадӣ чист, одамият чист ва мурувват чист. меҳнатдӯстӣ биомӯзад, некандешӣ ва некхоҳӣ биомӯзад. аз ин рӯ банда бостоннома нигоштанро аз мадиҳасароӣ авло донистам. агарчи ҳосили ин шуғл ба ҷуз бечорагиву бенавоӣ нест, инро беҳ аз он донистам ки суханро фақат сарфи мадҳу сано бикунам. соҳиби хона Зинатӣ тарсид ки мабодо мунозира ба мунозаъа гузарад. бинобар ин мавзӯи суҳбатро дигар карданӣ шуд. ба Фарухӣ рӯ оварда хоҳиш кард: воло ҳазрат, илтимос аз ин гуфтугӯ гузарему шумо аз саргузашти худатон воқеаи доғгоҳи амири чағонiyonро нақл кунед. устод Фирдавсӣ шояд он саргузашти аҷиби шуморо нашунида бошад. ва аз Фирдавсӣ пурсид: шунидаед ё на? қисман шунида будам, гуфт Фирдавсӣ, вале аз дигарон шунидан дигар асту аз забони худи волоҳазрат шунидан дигар. аз шумо ҳар ки қиссаро беҳтар ҳифз карда бошад нақл бикунад. бандаро рухсат фармоед биравам. ин бегоҳ 2-3 нафар аз дӯстон мебоист ба хонаи банда меомаданд. агар омада бошанд муаттал мешаванд. гӯянда бархоста бо ҳозирон хайрбод кард. дар берун 2 чокари вай аспи хоҷаро дошта истода буданд. ҳозирон ғайр аз Фирдавсӣ баромада ӯро гуселониданд. Зинатӣ ба Фирдавсӣ қиссаи доғгоҳи чағонiyonро ки дар болотар овардем бо обу тоб ва изофаҳо нақл кард. дигар меҳмонон агарчи онро пештар на якбору дубор шунида буданд, боз ҳам бо завқу шавқ шуниданд. шабонгоҳи дер соҳиби хона ва чанде аз меҳмонон Фирдавсиро то сари кӯча ва аз он ҷо маншурӣ то манзили моҳак гусолиданд. сари роҳ ҳарду бо ҳам дар бораи Фарухӣ гуфтугӯ мекарданд. Фирдавсӣ мегуфт ки Фарухиро дар суханварӣ бо рӯдакӣ метавон баробар кард, вале рӯдакӣ фақат маддоҳи Сомониён набуд, шоири башарият буд, ситоишгари хираду дониш ва таҷрибаи рӯзгорон буд. аммо ин Фарухӣ фақат маддоҳ асту халос. шоҳпарастӣ чунон дар ҷонаш печидааст ки ғайр аз шоҳ ва корҳои шоҳ дар бораи ҳеҷ чизи дигар фикр кардан наметавонад. дигар ҳама чиз дар назараш ҳақир ва ночиз менамояд. рӯдакии нобино бо чашми дилаш тамоми ҷаҳонро медид. Фарухӣ бо чашми бинои сараш фақат шоҳро мебинаду халос. қасидаҳои рӯдакӣ мадиҳа дар зимни панду ҳикматанд, аммо вай қитъа, ғазал, рубоӣ, достонҳо низ мегуфт ва Фарухӣ фақат мадиҳа мегӯяду халос. танҳо суди хешро дар назар дошта аз барои силаву ато ба дигарон
کاری جهان و جهانیان با تقدیر میهن با غم و شادی مردمان به اعتنا بودن کاری با خیردان نیست.